ман худам якта интернет магазин дорум, через интернет истифода мекунам. Дар интернет магазини мо ҳамаи чиз ҳастай, аз он ҷумла атрҳои занона, мисол чизое ки дар занҳо мақсад аму чизҳои дар кории занона да. Баъд ҳамин устоз мо гунаҳгор мешавем ки духтародам духӣ фурӯшем. Мисол духтарое ки мисол мо намедонем ки ваё оиладор ҳастем ё не, не ки мо дар группамон гуфтагием ки ҳамаи ҳамин интернет магазини мо барои занони шавҳардор. масалан ҷомеаи мусулмонӣ бошад. афсӯс ки масалан ҷомеаи мо 99% ё ки бисёртар аз он ман мусулмон гуфта даъво мекунаду, вале тибқи ислом кор намекунад. фақат ислом дар забон аст, яъне ту чӣ дин дорӣ? Ман мусулмон. мусулмон гуфта ҳамин мардуми осиёи миёна ҳамин ҷаҳое мефаҳмад баъзеҳо. яъне дар ҳамин ҷо ки таваллуд шудӣ, яъне ту мусулмон. Не, мусулмон он одаме ки тибқи дини ислом амал мекунад. тибқи дини ислом занҳо бояд ба кӯча атр назада бароянд. ин маъное ина надорад ки бо бӯи бад бароянд. баъзе бадбахтҳо ҳиҷобдорҳою сатрдорҳоро интиқод мекунанд. Не, ин бӯи хуб барои фақат шавҳараш, барои дигар мардҳо не. ва атрҳои занона вақте ки дар кӯча мегузарад, ин шаҳвати мардҳоро бармеангезад. ин хуб нест. бинобар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам кадом зане ки атр мезанад ва аз назди мардҳо мегузарад бо мақсади ин ки лиеҷиду риҳаҳа, то ин ки бӯи ӯе ёбанд. яъне ҳамин занак вақте атр мехарад, дар дукони атрфурӯшӣ омада, атрҳоро масалан аз байнаш интихоб мекунад. мехоҳад атре дошта бошад ки бисёртар бӯяш расад. ҳам гузашта бирояд ҳаминҷа ҳамҷанги мардҳо ҳамо расад. чӣ мехоҳӣ ту? яъне мехоҳӣ ки мардум бӯи туро бӯй кашанду роҳат баранд аз ту? пайғамбар алайҳиссалоту вассалом гуфтанд ки кадом зане ки атр мезанад ба кӯча мебарояд то ин ки мардҳо бӯи ӯро ёбанд, фаҳия зания, вай зинокор аст гуфтанд. яъне инам як навъи зино ҳаст. ана акнун шумо атр мефурӯшед, медонед ки ҳамин занҳо 80% кӯчо зада мебарад. яъне барои шавҳараш. дар ин ҳолат яъне беҳтараш кам-кам мағозае чӣ кунед? чизои ҳалоли 100% мубаддал дид. барои ин атр ҳаром гуфта намешавад. бигузор занҳо атрҳои хушбӯ харанд, лекин пеши шавҳарошон истифода баранд. яъне он зана зебу зинату ҳар чизе ки зан дорад, он барои шавҳараш аст, барои мардҳои бегона нест. у мардҳои бегона чӣ хизмат кардиянд ки? чӣ кор кардиянд ки барои онҳо? дар ҳамин хел ҷомеа зиндагӣ кунед. ҳар чизе ки барои зебу зинати зан аст, бале фурӯхтан иҷозат аст, модоме ки ба саломатиш зарар накунад. он косметикаю пасметикаҳое ки истифода мебаред, нигоҳ кунед, зарар меовардагиша истифода набаред. ба аксараш химикат аст. ба ҷисми шумо, ба рӯи шумо, ба ҷилду пӯсти шумо зарар дорад. бесаводона мо арзонакоша мехаред, худатона баъд кампир мекунед. беҳтараш аз чизои табиӣ истифода баред. барои вақт дониш лозим аст. хондан лозим аст ки кадом навъи гиёҳҳо ё шустани рӯй ба кадом обҳо ё кадом навъи гиёҳҳои молидан фоида дорад. илм омӯзед. беҳтараш хел чизоя дар ҳамин хел ҷомеаҳо нафурӯшед хоҳар. чунки мардум ба гуноҳ истифода, ба кӯча истифода мебарад. барои шавҳари худаш истифода намебарад. ва ҳам меваи шумо намедонед ки барои шавҳараш истифода мебарад ё ба кӯча. мардума дида истодед. барои ҳамин беҳтараш дар касбу коротон молҳои шубҳанок хел чизо набошад. дӯкона тоза кунедон. рӯй ба дини муқаддаси ислом биёред. не, чӣ хел дунё тез рафсодааст. дирӯз кӯдак будед, ҷавон будед, мана имрӯз аллакай миёнотон хам шуд, ба охират наздик шуда истодед. ҳар марги ҳар ҷанозае ки ҳар рӯз мешавад, ин як навъи дарсу панд аст ки эй мардум тайёрии худо бинед.